деҳаи ғажнаи ҷамоати деҳоти Варзобқала аз ҷиҳати масоҳат ва аҳолӣ яке аз калонтарин дар ноҳияи Варзоб ба ҳисоб меравад. дар ин ҷо 1502 хоҷагӣ умр ба сар мебаранд ва имрӯз онҳо барои ободӣ ва иштирок дар мусобиқаҳои ҷумҳуравӣ фаъол ҳастанд. оилаи Сангинуфҳо дар мусобиқаи ҷумҳуравии беҳтарин шаҳрак, деҳот, деҳа, маҳалла, хона ва оилаи намунавӣ иштирок намуд ва аз миёни 1502 хоҷагӣ ҳамчун оилаи намунавӣ интихоб гардид ва дар ин мусобиқа роҳ ёфт. қобили қайд аст ки мусобиқаи ҷумҳуравӣ ба 25-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида шудааст ва дар ҷанбаст ба ғолибон тӯҳфаҳои арзишманду хотиравӣ интизор аст. ба андешаи сардори оила Шомаҳмад Сангинуф ташаббуси навбатии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон дар арафаи 25-солагии истиқлолияти давлатӣ барои боз ҳам ободу зебо гардондани маҳал ва интихоби оилаҳои намунавӣ мусоидат хоҳад кард. дар давоми 36 соли оиладориам шукргузор аз онам ки соҳиби 5 фарзандам. ҳам пешравии шудагӣ ин пешравиҳо дар давоми 100 солам шудагӣ набуд. пешравии оилаи манам асосаш давлати соҳиби истиқлоли ободу зебо дорем. оилаи Сангинуфҳо имрӯз дар ҳама корҳои ҷамъиятӣ ва чорабиниҳои фарҳангӣ фаъол ҳастанд ва ҳамзамон ҳамчун оилаи намунавӣ миёни мардуми деҳаи ғажне шинохта мешавад. дар оила 4 писар соҳибмаълумот, хонадор ва дар сохторҳои гуногуни давлат фаъолияти назаррас доранд. ба андешаи онҳо асоси муваффақияти оила тинҷиву осудагии давлат, муҳити орому осоишта ва доштани дониши мукаммал мебошад. ҷамъият бо оилаҳои беҳтарин пеш меравад. муваффақияти оилаи беҳтарин бошад дар тарбияи дурусти фарзандон аст. мо имрӯз ифтихор аз он дорем ки асоси пешрафти оилаи мо дар ноҳияи Варзоб аз падару модар тарбияи дуруст гирифтан аст. чунки баъзан сахтгирӣ мекарданд, аз мо омӯзишро талаб мекарданд, сари вақт ба хона ҳозир шуданро талаб мекарданд, мо хафагӣ мекардем. аммо имрӯз ки соҳиби фарзанд шудем, андеша дорем ки дар ҳамин рӯҳият тарбия намудани фарзандҳо боиси пешрафти ҳар як инсон мегардад. чунки ин сахтгирӣ ин ҳалимӣ будааст. ин сахтгирӣ ин андеша намудани ояндаи фарзанд будааст. ин таълиму тарбияи дуруст будааст. доштани шароит ва муҳити ороми оила муваффақиятро дар тамоми корҳо нишон медиҳад. ин аст ки аҳли хонавода дар масъалаи омӯзиши касб диққати аввалин дараҷа медиҳад ва кӯшиш мекунанд ки ҳама маълумотдор ва соҳиби касбу ҳунари воло бошанд. оилаи намунавии Сангинуфҳо барои зебову назаррабо гардондани хона ва саҳни он заҳмати зиёд кашиданд. дар ҳавлии хона гул ва дарахтони мевадиҳанда шинода шудааст ва аллакай заҳмати онҳо самар овардааст. ҳамчунин барои омӯзиши забонҳо ва хондани китобҳои бадеиву дарсӣ шароит муҳайё карда шудааст ва фарзандону набераҳои ин оила дар вақти холигӣ ба хондану донишомӯзӣ машғул мешаванд. дар миёни 7 ҷамоату шаҳрак ва 1502 хоҷагии ҷамоату деҳоти Варзобқала ҳамчун оилаи намунавӣ интихоб гардидани оилаи Сангинуфҳо ва ғолиб омадан дар мусобиқаи ҷумҳуравӣ бахшида ба 25-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон боиси таҳсин ва дастгирист.